салому алейкум дӯстдорони ММА-и тоҷик. имрӯз бисёр як рӯзи деринтизор барои тамоми мухлисони ММА-и ҷаҳон алалхусус тоҷик мебошад, чун имрӯз ду варзишгари машҳури тоҷик муҳаммад наимов бо муин ғафуров дар мусобиқаи UFC 294 баромад хоҳанд кард. дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем, ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам стили классика мебошанд. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм канал ки дар зери комментария ҳаст, худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед. дар мусобиқа муҳаммад наимов дар вазни нимсабук то 66 килограмм бо варзишгари бритониёӣ Натаниэл Вуд рақобат мекунад. муин ғафуров бошад бо размкори доғистонӣ Саид Нурмагомедов қувво озмоӣ мекунад. ҳар ду варзишгар дирӯз маросими вазнкашӣ ва рӯбаруро бо муваффақият гузарониданд. имрӯз бошад муҳориба оғоз мешавад. оғози муҳориба бошад аз соати 17:00 ба вақти Москва ва аз соати 19:00 ба вақти душанбе. муҳорибаҳои асосӣ бошанд аз соати 21:00 ба вақти Москва ва аз соати 23:00 ба вақти душанбе оғоз мешаванд. силкаи прямои эфирро мо ним соат пеш аз оғоз дар телеграм канал мегузорем. даромада обуна шавед то тамошои ин муҳорибаи ҷаззобро аз даст надиҳед. тоҷикистон ба пеш ва ба варзишгарони тоҷик муваффақиятро таманно мекунему ба шумо тамошои хубро. то видеои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.